Субҳи имрӯз санаи 26 август дар Толури суди вилояти Суғ семинар бахшида 21-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар он судяҳои суди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ иштирок доштанд. Ҳадаф аз баргузории семинари мазкур ин арз гузоштан ба сулҳу субот ва таҷлили бошгоҳии истиқлолияти миллӣ арзёбӣ карда мешавад. аз ҳама муҳим дар кишвари азизамон имрӯз сулҳу салоҳ, оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдату ягонагии миллии ҳукмфармост. Дар шароити кунунӣ мо бояд манфиати миллию ватанхонаҳонаи худро воло дониста барои шукуфоии кишвари азизамон амал намоем. дар семинари мазкур чанд нафар судяҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ маъруза намуда оиди таърихи ба даст овардани истиқлолияти кишвар маълумот доданд. Таъкид гардид ки истиқлолияти миллӣ ва кишвари мо осон ба даст наомадааст ва бояд имрӯз ба қадри ин оромиву осудагии ватан расид. Боизи қайд аст ки маракҳои бузурги сиёсӣ амал ҷашни ҷашнгирии истиқлолияти давлати Тоҷикистон собит менамояд ки барои мардуми шараф кишвар сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва оромиву пешрафти ҷомеаи арзиши муқаддас мебошад. Инчунин дар доираи семинар кормандони дастгоҳи суди шаҳру ноҳияҳо низ ҷамъ шуда аз бурду бохти истиқлолият сухан карданд. Зикр гардид ки баъд аз ба даст овардани истиқлолияти миллӣ кишвармон қадам ба қадам пеш рафт. Ҳоло бошад ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун давлати соҳиби истиқлол беш аз 100 кишварҳои дунё эътироф кардааст. با فرمانهای مذکوری پیشوای ملت مسائلی که به صلاحیت شورای عدلیه دخل داشتند منبع در دایره اصلاحات ساختاری متناسباً به ذمه سود عالی و سود عالی اقتصادی واگذار گردیده. تمام مسائل وابسته به تشکیل فعالیت حاکمیت سودی، تامین مادی و تکنیکی این ساختار، تامینات کادری، بازآموزی و تکمیل اختصاصی کارمندان سودها، نظارت سودی از بالای فعالیت سودها جاری نمودن تجربه یکخیله و تطبیق درست قانونها منبع به ذمه سود عالی و سود عالی اقتصادی واگذار گردید. ҳамасола бахшида ба ҷашни истиқлолияти миллӣ дар ҳамаи дастгоҳҳо идораҳои кишвар чорабинӣ баргузор мегардад то аз давраҳои сахти ҷанги шаҳрвандӣ ёдовар шуда шукргузорӣ аз сулҳу суботи имрӯза кунанд. гузориши меҳрангези абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.